Кадаме хайр кард, саховат кард, Парвардигор ба разигии Худо кард, Аллоҳ ризо шидад. Моро Худовандо ҳамиёра хайрошва ба даргоҳи Худо қабул бигардона. Худовандо хайрои ҳамиёра қабул куна. Ба даргоҳи чӣ муроду мақсаде дорам, бирасам. Мара дастгирӣ кард, мо соҳиби хона шидем. Хонахарорам Парвардигори Карим аиқа хайршо зиёд кунад. Чӣ муроду мақсаде дорам, ба муроду мақсад бирасам. Худои Худовандо ҳамина дастгирӣ кард, Аллоҳ моро дастгирӣ кунад. Бисмиллоҳ, Аллоҳ акбар. Кадаме ки ба моро хона харид, хайр, номша намедонам, Худо хайрша қабул кунад ба даргоҳи Худо. Худо аиқа дорумдаш кунад, хайрхоҳро Худо аиқа боз зиёд кунад, ки ҳами камбағалоро дастгирӣ менад. Худовандо чӣ барору кор шудита, чӣ ҳеваву озмуне дорам, ба муроду мақсад бирасам. Бисмиллоҳ, Аллоҳ акбар. Кампир 97 сола дар ҳаққи ғарибоя дуо мекунем. Худоё, Худондо, ғарибои моро соғ бузай, саломат биёрад, дунёи моро тенҷӣ куна, амонӣ куна, фаровонӣ куна, ҳами офатулло шимош дур куна. Ай хонаҳако берун бироем, тани саҳари чатон, умидро бичатон, бирори кор бичатон. Парвардигор ҳама ғарибу ғариборо нигаҳбон шуда, ҳамаро Парвардигор соғати саломат биёртон ғарибо. Парвардигор, Аллоҳ акбар, Худо ҳама таборутон бад бигардон, Худоҷон.